салом дӯстон, як мавзӯи бениҳад муҳима барои тамоми устуҳое ки дар ҷаҳон ҳастанд дахола дорад. Ҳамин объекта ина усту чанд квадрат буд? 92 квадрат 4 моҳ шуда кор кардем. Бо 2 моҳи дига план дорам ки бояд буд кунам. Нархаш чанд сум буд? 700 сум. Ина ки 92 квадрат зарби 700 сум. Даҳми 4 моҳ ё даҳми 6 дута. Андета 92 ҳисоб мекунем 2 квартира буде. 184 зарби 700 сумуни баробар 128000 сомон, 128800 минуси 25000 сомон да потолок додум, правильно? Устуи потолок. Электрик да чанд хал? Примерно 25 тага иш. Ҳар чаҷа 25. Шу. А электрик да ҳар ду этаж да яҷа чанд сум деге? 25 зиёд мешавад, а? Хоб, ина сантехник да чанд сум? Сантехник ҳар душ. грубо 10 та. Грубо 10 та. Сантехник да 10000 сомон дига. 68000 сомон ами монда, 68800 сомонш мон. 68000 сомона тақсими 6 моҳ мекунем. Тақсими 6 моҳ. Чи 11000 сомон. Тақсими да ҳар як моҳ, тақсими 4 та устод кор кардастада дар ҳамин ду объект. Тақсими 4 мекунем. Баробар 2866 сомони мо гушта кор кардастем. Ана ку сабаби ҳамин чия ман да шумо гуфтам. Ай кадом сабаб? Агар шумо ҳамиҷода нархаша 1500 сомон ҳам мегифте, моҳонаи даромади шумо мешуда ана 2800 ки боша тахминан ина 6000 сомон. 6000 сомон моҳона даромадтон мешуда. Дар 6000 сомон агар расходатон ҳисоб кунем дар 6 моҳаш да палинтеникати 1000 сом. Хулоса ки ҳамихе минус кардистем питанишон дар як моҳ чанд сум расход кардистам. Груба дар 700 сомонӣ агар гирам моҳона фоидашон 2000 сомон. Ана ку фоизи кора буд кардем. 60-70 фоизи кора буд кардем, 80 фоизи пула гирифтем. Не ки агар ҳисоб карда буроем, иё ба плане доштан ки пули як хонаша сарф мекунем, як хонаи дигаш фоида мемонад. Кани ҳамун фоида. ҳам фоида кани нест. Ҳам фоида нест. Ба ҳамин хотир дар инҷа ду хато гирай. Агар маблағи калонам гири фоида надошта, агар дигарошам гуфтам мутонам камам ки гире фоида надошта. Ин главни рол да қимат гирифтану қимат нагирифтан роли калон сахт бозӣ накардиста. Шумо дар комментария нависитон ки бо кадом роҳу шумо пулдор шудистед. Баъд хоҳед мавзӯи оянда бо ман имина чиро кати ҳал кинед, кадом способ кати ҳал кинед, ман мавзӯи калон кар мефаҳмам. Ҳам дар Инстаграму, ҳам дар Ютуб.